канали фикри шумо медонед ки мо кор пешниҳод мекунем барои шумо як чанамид корҳо дорем. Номераи ватсап мо дар зер навор мешавад. Як кас мо кор кардааст, номераи офис дар зер навор мешавад. Прописка, регистратсия чизе лозим бошад, худохоҳ дар хизмати шумо ҳастем. Дар ватсап нависед. Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки тансиҳату хонобод бошед. бисёр бародаро хоҳаро савол дода истоданд экзамени патент РВП вид на жительство. ҳозиреш ба ман имрӯз 9 май 4 рӯз отдих додагӣ. ҳозиреш ба ҳеҷ ҷо дар гирифтан нестанд. мақсад ягон ҷои Екатеринбург ба экзамен нагирифта истоданд ва бисёр равно баъзе мошенникои худамо, тоҷикои худамо пеши Сулимова гирифта истоданд. Неки намедонед кадом чӣ хел сертификат медода бошанд. Бачаҳои 3000 шоя то 6000 шоя гирифта куҷо бурда, мақсад ана инҷа экзамен мегирад гуфта фиреб карда истоданд. барои фиреби ҳамин хел бачаҳо ва мошенникҳо ба дода нашавед, бовар накунед. худохоҳ ҳамин экзамен ки сар шуд, мо худохоҳ ҳоҷи Кароматулло ҳастанд, ҳамин куҷо экзамен маълум ки шуд, худохоҳ барои шумо навор мекунем ва гуфта мемонем ки ин дафъа одамое ки русия намедонанд, хондан навиштан наметавонанд, гирифтан наметавонанд. барои ҳавай мана ин 4 рӯз вихатно касое ки дилато гирифтан, хонед, мақсад як китоб ягон хел савол ҷавоб кунед. ҳамон дар интернет кофта как сдать экзамен патент. барои ҳавай тайёр шавед, мушкил мешавад хело. баъзе мошенникҳо ба дода нашавед, худатонро эҳтиёт кунед. дар шаҳри Екатеринбург каме ҳам бошад, дар хизмати шумо ҳастем. кор барои модаро, хоҳаро дорем, барои бародаро дорем, хлебзавод дорем, гашта кори уборка дорем, 2000 барои хоҳаро, документдора ҳам бошанд, хаб документҳо ҳам илоҷ мекунем. як каса мо кор карда истодааст, грузперевозка акои Зафар дар хизмати шумо ҳастанд. боқӣ дар амони аъло бошед, ҳамин наворро подлица кунед, шояд як кас ба дар кор мешавад, ба ҷои кор таъмин мешавад, худохоҳ савобаш ба шумо низ мерасад. ва дар бораи экзамен ҳатман агар ягон хабари нав шуд, барои шумо навор мекунем. боқӣ дар амони аъло бошед, худатон эҳтиёт кунед. ассалому алайкум.